ассалому алейкум хонандагони азиз шогирдони меҳрубон дарси имрӯзаи мо дарси забони тоҷикӣ хонандагони азиз дарси навбатии мо оғоз меёбад китобу дафтар қаламҳои худро гирифта фикрҳои худро ба якҷо ҷамъ карда ба дарси имрӯзаи худ омода шавед албатта ба дарсҳо бо кайфияти хубу аъло иштирок кунед илме ки дар он амал набошад ҷуз арбадаву бадал набошад илмат ба амал чуёр гардад қадри ту яке ҳазор гардад оре хонандагони азиз чӣ қадар шумо ён шахсони бо илму дониш шавед ли гирифтаи шумо дар амал барои шумоён ёр мегардад қадри шумо дар зиндагӣ ҳазор мегардад инак хонандагони азиз биёед бо мавзӯи дарси имрӯзаи худ шинос мешавем мавзӯи дарси имрӯзаи мо сифати феълии замони гузашта бачаҳои азиз имрӯз мо бо сифати феълии замони гузашта аз наздик шинос мешавем мақсади дарси имрӯзаи мо хонандагон бо сифати феълии замони гузашта шинос мешаванд маълумотҳо мегиранд нутқи даҳонӣ ва хаттиашон ривоҷ меёбад нисбати дарси забони тоҷикӣ меҳрашон меафзояд ҷаҳонбиниашон васеъ мешавад натиҷаи чашм дошт хонандагон дар бораи сифат сифати феълии замони гузашта маълумот дода метавонанд бо нутқи равону бурро фикрҳояшонро баён менамоянд ҷаҳонбиниашон васеъ шуда нисбати забони тоҷикӣ меҳр дода метавонанд шиёри дарси имрӯзаи мо бачаҳо такрор модари дониш албатта бачаҳои азиз ҳама вақт ҳамеша дарсҳои гузаштаро такрор кунед зеро такрор модари дониш будааст хонандагони азиз дар ҳақиқат мо дарсҳои гузаштаро такрор кунем албатта фарзандони бо илму дониш мешавем хонандагони азиз инак ба хотир оред сифат чист биёед бачаҳои азиз дарсҳои гузаштаро такрор карда хотираи худро боз ҳам ривоҷ медиҳем ба саволҳо бодиққат нигоҳ кунед ва албатта ба ҷавобҳои дуруст додан ҳаракат кунед ин саволҳоро ба дафтарчаи қоидаатон навишта гиред сифат чист бачаҳо фикр карда ҷавобҳои дурустро албатта ёбед пас биёед бачаҳои азиз ҷавоби худро муқоиса мекунем сифат чист сифат ҳиссаи нутқест ки аломат ва хусусияти ашёро мефаҳмонад ба саволи чӣ хел чӣ гуна ҷавоб мешавад бачаҳои азиз умед дорам ки ин мавзӯъ ба хотиратон омад инак бо ҳамроҳии ман қоидаи сифатро бори дигар такрор мекунем сифат ҳиссаи нутқест ки аломат ва хусусияти ашёро мефаҳмонад ба саволи чӣ хел чӣ гуна ҷавоб мешавад сохти сифат бачаҳои азиз боз бо диққат фикр карда сохти сифатро ба хотир оред инак ҷавобҳои худро месанҷем сифат аз ҷиҳати охт содда сохта мураккаб ва таркибӣ мешавад бачаҳои азиз албатта ба хотиротан омад инак бо ҳамроҳии ман такрор мекунем сифат аз ҷиҳати сохт содда сохта мураккаб ва таркибӣ мешавад вазифаи сифат дар ҷумла хонандагони азиз албатта фикр кунед ва барои ҷавоби дурустро ёфтан ҳаракат кунед сифат дар ҷумла ба вазифаи муайянкунанда гоҳе ба вазифаи хабар ва мубтадо меояд шумо инро нағз медонед пас биёед бори дигар такрор мекунем сифат дар ҷумла ба вазифаи муайянкунанда гоҳе ба вазифаи хабар ва мубтадо меояд албатта ин қоидаҳо аз хотири шумо бачаҳо фаромӯш нашавад тез-тез такрор карда истед зеро такрор модари дониш аст инак баччаҳои азиз баёни мавзӯи нав дафтарҳоро мекушоем санаро навишта бо ҳусни хати зебо мавзӯи имрӯзаро менависем замонҳои сифати феълӣ сифати феълӣ се замон ва пан шакл дорад такрор мекунан баччаҳо сифати феълӣ се замон ва пан шакл дорад якум сифати феълии замони гузашта такрор мекунам сифати феълии замони гузашта мисол омада фаҳмида иҷро шуда дуюм сифати феълии замони ҳозира сифати феълии замони ҳозира пурсанда ҷӯянда даврзананда сеюм сифати феълии замони ҳозира оянда сифати феълии замони ҳозира оянда меомадагӣ мехондагӣ иҷро мекардагӣ чорум сифати феълии замони ҳозираи муайян сифати феълии замони ҳозираи муайян мисол навишта истодагӣ суруд хонда истодагӣ панҷум сифати феълии замони оянда дидани сарф кардани ҷо гирифтани инак бачаҳои азиз пас биёед дар бораи ин замон ва шаклҳои сифати феълӣ алоҳида алоҳида маълумотҳо мегирем сифати феълии замони гузашта бо диққат гӯш мекунем сифати феълии замони гузашта аз асоси замони гузаштаи феъл тавассути пасванди а пӯшида дари пӯшида рӯида гули рӯида омада меҳмони омада сохташуда амал ва ҳолати пеш аз замони хабари ҷумла воқешударо нишон медиҳад такрор мекунам сифати феълии замони гузашта аз асоси замони гузаштаи феъл тавассути пасванди а сохташуда амал ва ҳолати пеш аз замони хабари ҷумла воқеъшударо нишон медиҳад чунончи бузургон ва аркони давлат ҳам омаданд сарваршоҳ пеши онҳо рози нуҳуфтаро аз нуҳуфт берун овард бин ҷумлаҳо бо диққат нигоҳ карда албатта ба зери пасванди а хатча кашед шарҳ медиҳем бо таъсири забони гуфтугӯии тоҷикӣ сифати феълии замони гузашта ки бо пасванди а меояд пасванди ги ро низ мепазирад аммо аз васлёбии он бо пасванди а мафҳуми сифати феълӣ тағйир намеёбад такрор мекунам бачаҳо бо таъсири забони гуфтугӯии тоҷикӣ сифати феълии замони гузашта ки бо пасванди а меояд пасванди гиро низ мепазирад аммо аз васлёбии он бпасванди а мафҳуми сифати феълӣ тағйир намеёбад чунончи дарвозаи кушода дарвозаи кушодагӣ сабзаи дамида сабзаи дамидагӣ дар ин мисолҳо бачаҳо бо диққат нигоҳ кунед дар ҷои пасванди а пасванди ги ҳамроҳ шуда мафҳуми сифати феълӣ тағйир наёфтааст инак бачаҳои азиз пас биёед машқ иҷро мекунем фикрҳоро ба якҷо ҷамъ мекунем бо ҳусни хатти зебо машқро ба дафтар менависем бо сифатҳои феълии зерин млабисозед бачаҳои азиз ман сифатҳои феълиро мехонам бодиққат гӯш кунед ва барои ҷумлаҳои пурмазмун навиштан ҳаракат кунед пироҳани дӯхташуда замини шудгоршуда оби рехта пунбаҳои кошта шохчаҳои хушкида ҳикояи шунида пиёлаи шикаста бачаҳои азиз бо диққат нигоҳ кунед аввал сифатҳои феълии зеринро ба дафтар нависед ва аз инҳо ҷумлаҳо тартиб диҳед барои шумоён ман якчанд намунаҳо овардам марҳамат шинос мешавем пироҳани дӯхташуда дар болои миз меистод пироҳани дӯхташуда дар болои миз меистод ба замини шудгоршуда метавонем ниҳол шинонем ба замини шудгоршуда метавонем ниҳол шинонем оби рехта хеле сард буд оби рехта хеле сард буд пунбаҳои кошта аллакай месабзиданд боғбон шохчаҳои хушкидаи ниҳолҳоро тоза мекард боғбон шохчаҳои хушкидаи ниҳолҳоро тоза мекард هکایه شنیده هم خیلی شوقاور بوده است. هکایه شنیده ام خیلی شوقاور بوده است. پیاله شکسته را به قطی آخلات برد تا. بچه های عزیز، البته آن مثال هایی که داده شدگی بود، به آنها خط میکشید. مثال پیراهنی دخته شده، замини шудгоршуда оби рехта пунбаҳои кошта шохчаҳои хушкида ҳикояи шунида пиёлаи шикаста инак бачаҳои азиз биёед дониши худро мустаҳкам мекунем ба саволҳои тестӣ ҷавобҳо медиҳем пас биёед ман саволҳоро мехонам ва шумо ҳаракат кунед ин саволҳоро ба дафтар навишта гиред ва барои ҷавоб додани ҷавобҳои дуруст ҳаракат кунед шумо фарзандон хонандагони оқилу доно ҳастед умед дорам ки ба ин саволҳо албатта ҷавобҳои дурустро ишорат мекунед саволи кум дар охири ҷумлаи амрие ки бо оҳаи хитоб ифода мешавад кадом аломат гузошта мешавад саволро бори дигар такрор мекунам дар охири ҷумлаи амрие ки бо оҳнги хитоб ифода мешавад кадом аломат гузошта мешавад а нимтире б тире в нуқт g нқт вергул д хитоб саволи дуюм сифат аз ҷиҳати ифодаи ҳолату чӣгунагии исм ба кадом гурӯҳҳо ҷудо мешавад сифат аз ҷиҳати ифодаи ҳолату чӣгунагии исм ба кадом гурӯҳҳо домешавад а танҳо ва ҷамъ б хос ва ҷинс в аслӣ ва нисбӣ г монда ва гузаранда д мураккаб ва таркибӣ саволи сеюм вожаи хушкида кадом навъи замони сифати феълӣ мебошад вожаи хушкида кадом навъи замони сифати феълӣ мебошад а сифати феълии замони гузашта б сифати феълии замони ҳозира в сифати феълии замони ҳозира оянда г сифати феълии замони ҳозираи муайян д сифати феълии замони оянда бачаои азиз бо диққат ҷавобҳои дурустро ишорат мекунем тайёр бошед агар биёед ҷавобҳои худро бо ин ҷавобҳо муқоиса мекунем ҷавоби дурусти саволи якум қатори д хитоб ҷавоби дурусти саволи дуюм қатори в аслӣ ва нисбӣ ҷавоби дурусти саволи сеюм қатори а сифати феълии замони гузашта агар хонандагони азиз шумо ҳам ан ҳамин хел ишорат кардагӣ бошед баракалло офарин супориши вазифаи хонагӣ хонандагони азиз биёед бо супориши вазифаи хонагӣ шинос мешавем матнҳои зеринро бихонед ва сифатҳои феълиро шарҳ диҳед ва хат кашед намуна аркони салтанат мардони корозмудаву ҷаҳоншинохта ба ҷавоби фаредун як-як забон кушоданд баччаҳои азиз бо матни зериншинос мешавед ва албатта ба сифатҳои феълӣ хат мекашед ва шарҳ медиҳед бо ҳамин дарси имрӯзаи мо ба охир расид бачаҳо худатонро эҳтиёт кунед супоришҳоро дар вақташ иҷро кунед албатта дар оянда бачаҳои оқилу доно шавед با همین درس امروزه ما به آخر رسید تا درس های آینده خانه آباد و خرم باشید